Салом алейкум, мегзарем ба дарси 6 ва дар дарси 6 мо бо ҳамроҳи шумо The Past Continuous Tense-ро мегузарем. Ин дар забони тоҷикӣ замони гузаштаи давомдор тарҷума мешавад. Ва вақте ки мо замони гузаштаи давомдорро дорем, мо феълҳои ёридиҳандаи воз ва веро истифода мебарем. Агар бо забони тоҷикӣ воз ва веро тарҷума кунем, ин мешавад буд ва буданд. Яъне ки воз вақте ки шакли танҳо аст, бо шакли танҳои ҷонишинҳо истифода мешавад ва ве бошуда кар бо шакли ҷамъи ҷонишинҳо истифода бурда мешавад. Яъне ки бо ви, зей, ю бо инҳо истифода бурда мешавад. Бо дигарон бошуда кар мо ҳамавақт чӣ кор мекунем? Возро истифода мебарем. Ва дар ин ҷо конструксияи The Past Continuous Tense оварда шудааст. Масалан мегирем I was феъли якум плюс ҷамъи ингое мегӯем окончание ва ё пасванди инг. Хоб мо бояд бо ҳамроҳии феъли якум мо медонем ки масалан eat мешавад, drink мешавад, хӯрдан, нӯшидан. Мо бояд дар ин ҷо чӣ кор кунем? Пасванди ингро ҳамроҳ кунем ва феъли дуюми ин феълҳо бошуда гар ate мешавад ва drank. хоб инҳо феълҳои нодуруст ҳастанд. Бояд мо феълҳои нодурустро хуб бояд донем. хоб масалан месозем якум ҷумларо I was eating. I was eating. Ман хӯрда истода будам. Ман хӯрда истода будам. Ин яъне ки ҷумлаи аввалини соддаи мо мешавад. Ман хӯрда истода будам. хоб мегузарем ба ши. Камтарак ҷумлаҳоро низ чӣ кор мекунем? Дарозтар мекунем. She was масалан drinking. She was drinking. She was drinking мешавад. Бо хи низ чунин ҷумла мо сохта метавонем. He was drinking. He was drinking when she came. When she came. хоб бинед ки вақте ки ӯ нӯшида истода буд, ӯ омад. ӯ нӯшида истода буд дар ҳамон, яъне ки вақте ки мо вақтро ифода мекунем, вақте ки ӯ нӯшида истода буд, ӯ омад. Яъне ки ши занона мешавад. Чӣ хеле ки мо медонем? He was drinking when she came. Вақте ки ӯ омад ва ё ӯ чӣ кор карда истода буд? Нӯшида истода буд. хоб ин ҷумлаҳоро бо чунин тарз ба забони тоҷикӣ тарҷума мекунем. Ва бо it бошуда гар it was eating метавонем гуфта. It was eating. ӯ хӯрда истода буд when I played. Масалан when I played. When I played. Вақте ки ман бозӣ мекардам, ӯ хӯрда истода буд. Яъне ки бинед ки маънои ҳамин ин ба забони тоҷикӣ кореро анҷом дода истода буд тарҷума мешавад. Яъне ки ӯ хӯрда истода буд, ӯ нӯшида истода буд, ман хӯрда истода будам. Ва агар танҳо past participle бошад, агар past tense бошад, агар ин мешавад I played. Ва ба забони тоҷикӣ ман бозӣ кардам тарҷума мешавад I played. Агар гӯем ки I was playing, ин мешавад ман бозӣ карда истода будам. Бо чунин тарз past continuous аз past indefinite чӣ кор мекунад? Фарқ мекунад. Ва агар бо ви созем агар ҷумла we were drinking масалан. We were drinking when they came. хоб came ин мешавад шакли гузаштаи кам. Ва вақте ки мо нӯшида истода будем, онҳо чӣ кор карданд? Омаданд. They were watching. Watching тамошо кардан аст. They were watching. онҳо тамошо карда истода буданд when I went.
вақте ки ман рафтам онҳо тамошо карда истода буданд филмеро. Метавонем they were watching a movie гӯем when I went ва ин бо чунин тарз тарҷума мешавад. Вақте ки ман рафтам онҳо филмеро чӣ кор карда истода буданд, тамошо карда истода буданд. You were singing масалан ту шеър хонда истода будӣ when I came вақте ки ман омадам ту аллакай уже шеър хонда истода будӣ. Хуб инҳо буданд ҷумлаҳои содда дар замони гузаштаи давомдор. Ва мегузарем ҳозир мо ба ҷумлаҳои question яъне ки саволӣ ва ҷумлаҳои саволӣ бо was were сар мешаванд ва дар ин ҷо бошад агар ҷонишинҳоро мегузорем ва баъд аз ҷонишинҳо мо бояд феъли якумро гузорем. Ва масалан ҷумла агар созем was I drinking мешавад. Was I drinking was she масалан coming ӯ омода истода буд, ӯ хӯрда истода буд, ман хӯрда истода будам. Бо чунин тарз мо ин ҷумлаҳоро чӣ кор мекунем? Тарҷума карда метавонем. Was he going масалан was he going when I came яъне ки бинед дар ин ҷо мо чӣ кор мекунем? Ҳама вақт вақте ки when ҳаст мо феъли чӣ кор мекунем? Дуюмро мегузорем. Дар ин ҷо бошад феъли якум бо ҳамроҳии ing дар қисмати ҷумла якум. Бо was it низ чунин ҷумлаҳо чӣ кор карда метавонем? Сохта метавонем. Ва агар were-ро гирем дар ин ҷо were we масалан playing мешавад. Were you doing яъне ки ту кореро иҷро дода истода будӣ. Тарҷума мешавад were they going масалан to school. When I saw вақте ки ман дидам туро. When I saw you. Were they going to school when I saw you? онҳо ба мактаб рафта истода буданд вақте ки ман туро дидам. Бо чунин тарз мо метавонем ин ҷумлаҳоро чӣ кор кунем? Тарҷума кунем. Мегузарем ба қисмати инкории ин ҷумлаҳо ва дар ин ҷо бошад агар танҳо мо баъд аз феъл ёридиҳандаи was ва were чӣ кор мекунем? Notро ҳамроҳ мекунем ва ин мешавад ҷумлаҳои инкории мо. Хуб I wasn't масалан мегирем going. I was not going. инҳо ҷумлаҳои соддатарин мешаванд яъне ки тасдиқӣ, инкорӣ ва саволӣ. She was not coming яъне ки ӯ наомада истода буд. He ва it низ бо чунин тарз метавонем феълеро гирифта ҷумла созем. Was not drinking. They were not going метавонем монем. Eating метавонем монем. аз он иборат аст ки мо чиро гуфтан мехоҳем. They were not going, they were not eating. You were not coming. We were not
We were not watching a movie when you came. Яъне ки ҷумлаи охирини мо филмеро тамошо накарда истода будем вақте ки ту омадӣ. Яъне ки ягон рафиқи шумо метавонад биёяд ва гӯяд ки шумо филмеро бе ман тамошо карда истодаед ва шумо бо чунин тарз метавонед ки гӯед: We were not watching a movie when you came. Вақте ки ту омадӣ, мо ягон филмеро тамошо накарда истода будем. Ва бо чунин тарз past continuous tenseро мо чӣ кор карда метавонем? Сохта метавонем. Ва инҳо буданд ҷумлаҳои аз ҳама соддатарин ва дар дарсҳои оянда бо дигар ҷумлаҳои чунин замонҳоро мо дида мебароем. Хайр, то дарсҳои дигар.